имоми аъзам абӯҳанифа дар бораи одами мағруре ки мавҷудияти худоро рад карда буд ва дар бораи он ки имоми аъзам абӯҳанифа ба ӯ чӣ ҷавоб медиҳад. дар замонҳои қадим дар бағдод як одами бисёр машҳур зиндагӣ мекард. ӯро имоми аъзам абӯҳанифа мегуфтанд. ӯ бисёр олими барҷаста буд ва шогирдони бисёр дошт. дар байни мардум ӯ аз эҳтироми бузург бархурдор буд. инчунин дар ҳамин вақт як марди мағруре зиндагӣ мекард ки худро донандаи ҳамаи масъалаҳо меҳисобид. ӯ тасдиқ мекард ки худо вуҷуд надорад ва ба ҳар ҷое ки меомад дар ин бора баҳс оғоз мекунад. ин марди мағрур дар бораи абӯҳанифа хабар ёфт ва хост ки бо вай баҳс доир намояд. ӯ ба бағдод омад, абӯҳанифаро пайдо кард ва ҳамон саволи худро бидод: оё худо ҳаст ё ӯ вуҷуд надорад? абӯҳанифа ҷавоб дод. танҳо гуфт ки вай фардо дар вақти муайян ба фалон ҷой биёяд ва дар он ҷо ба саволи худ ҷавоб меёбад. маълум аст ки аз байни бағдод дарёи даҷла равон аст ки шаҳрро ба ду қисм ҷудо мекунад. рӯзи дигар дар вақти муайяншуда абӯҳанифа наомад. марди мағрур то дер ӯро интизор шуд ва ҳамон вақте ки рафтанӣ буд, ногаҳон абӯҳанифа пайдо шуд. марди мағрур ӯро бидиду овоз баланд кард: барои чӣ ту дер мондӣ? ба фикрам ту метарсӣ ки бо ман баҳс кунӣ. абӯҳанифа ба ӯ чунин ҷавоб дод: не, ман наметарсам. ту медонӣ ки ман дар тарафи он сӯи дарьё зиндагӣ мекунам ва шабона тӯфон пулро аз болои дарьё канда буд ва ман ба дарьё наздик омадаму талаб намудам ки ин пул худаш бе ёрии коргарон, сохтмончиён ва муҳандисон барқарор шавад. фармон додам ки дарахтҳо ва сангҳо рост биистанд. ба дурусти ин кор вақти муайянро аз ман гирифт ва ман ҳарчанд ки дер мондам, вале ба ҳар ҳол инҷо расида омадам. марди мағрур фарёд кард: ту дурӯғ мегӯӣ. оё пул метавонад бе ёрии коргарон, сохтмончиён ва муҳандисон худ аз худ сохта шавад? оё касе ки ба ин бовар мекунад ноқис ақл нест? абӯҳанифа гуфт: эй одам, бедор шав. ту тасдиқ мекунӣ ки пул худ аз худ сохта намешавад. пас ба фикри ту ин коинот чӣ гуна худ аз худ пайдо шудааст? зеро худ аз худ ҳатто як барги дарахт ҳам ба ҷунбиш намеояд. аммо ту то ҳол дар наёфтае ки ҳеҷ чиз бесабаб худ аз худ пайдо намешавад. ӯ бо ҳамин марди мағрурро муттаҳам кард. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.